салом алейкум ба ҳама дӯсто бародаро, хуш омадем ба канали Аъзам блог ва ман ҳастам бо шумо Аъзам Тағоев. Видеоролики имрӯзаи мо дар бораи чӣ гуна кушодани любой пароли Wi-Fi меравад. Ба касе ки видео интересна, марҳамат тамошо кунед ва мо бошад видеоролики имрӯзаро сар мекунем. Рафтем. бародаро, фарз мекунем ки рафиқи шумо ё ин ки ҳамсояи шумо Wi-Fi дорад ва шумо мехоҳед ки аз Wi-Fi он истифода баред, аммо он ҳатман парол дорад ва имрӯз дар ин видео ба шумо мефаҳмонам ки чӣ гуна Wi-Fi онро кодашро шиканем. Ба касе ки видео интересна, марҳамат тамошо кунед. Аввалан мо чӣ кор мекунем? Аввалан мо настройка медорем Wi-Fi ва дар ин ҷо чихе ки дестуде чандин Wi-Fi ҳо баромадааст ва дар бораи любои онҳо мезанем ва бародаро мебояд удалить сет или изменить сет ва мо изменить сетиро вибр мекунем ва дар таги он дополнительно нависондагия ва дар болои он мезанем ва дар тагиш мебояд прокси сервер ва настройка IP ва дар болои настройка IP мезанем ва дар ин ҷо статистикаро вибр мекунем ва чихе ки дестуде дар ин ҷо IP адрес шлюз Linux prefixes сервер ва он бародаро коди шлюза копировать мекунем. Копировать мекунем ва ба Google ё ин ки ба Chrome медарем ва пешаки мегум бародаро ки ин да Яндекс кор намекунад, чунки ма хадам пеш ба Яндекс проба кардам нашид. Ба Google медарем ва дар болои поиск меҷиқем ва вставит мекунем ва чихе ки дестуде коди шлюзи Wi-Fi баромад ва поиск метем ва дар ин ячейка чихе ки дестуде парол ва имя пользователь нависондагия ва ман ҳозир ба шумо мегум дар иҷа чӣ нависондан накора. Дар ҷои имя пользователь админ менависем ва дар ҷои парол ҳам админ ва ҳар инҳоро бо забони англисӣ ва кнопкаи входа меҷиқем ва чихе ки дестуде дар ин ҷо предварительный ключ VPN, скорость беспроводной ва ҳатто пароли ҳамон Wi-Fi ҳам баромад. ва бародаро шумо хавотираш ки барои чӣ рӯи ин сияҳ карда шуд, барои он ки дар ин ҷо пароли шахсии ман хидм аст, барои ман сияҳ кардагим ва чихе ки дестуде дар ин ҷо код пароли ҳамон шахс баромад. Шумо инро сохранид мекунед ва ин паролро ворид мекунед ва ба Wi-Fi бе ягон меъна кор мекунед. ва агар ин кор ба шумо рух дод бародаро, шумо метавонед аз ин ссилка ё аз ҳамин страница ин шахсро блокировка кунед. дар ин ҷо клиент нависондагия дар ҳамин ҷо медарем, метавонед заблокировать кунед. ва ин ҳодиса бо худи ман рух дода буд. якчанд рӯз пеш як ду одам хостанд Wi-Fi маро шикананд, аммо ман заблокировать кардам. Шумо ҳам метавонед бародаро бо ёрии ҳамин видео онҳоро заблокировать кунед. агар блокировка кардан хостед, кнопкаи блокировкаро меҷиқем, тамом и всё. ва бародаро боварӣ дорам ки ин видео ба шумо писанд омад. ба канал ҳатман подписатсия мекунем, лайкро зер мекунем ва ҳамин видео агар 100 лайкро ҷамъ кунад, шумо фикр мекунед ки видеои дигари уже баромадагия. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.